вазорати умури хориҷии Тоҷикистон дар робита ба баҳси ҳавоӣ миёни Душанбе ва Москав гуфт ки истифодаи фишор ва таҳдидҳо аз сӯи мақомоти Русия ғайримуассир аст ва ин амал метавонад ба ширкатҳои ҳавоии дуҷониб зарари ҷиддии молӣ ворид кунад. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон рӯзи 3 апрел бо пахши як изҳорот гуфт ки ҷониби Тоҷикистон хостори ҳалли ҳама масъалаҳои баҳсбарангез танҳо тавассути музокироти мақомоти ҳавоии ду кишвар бар пояи ҳамкориҳои шарикӣ ва бидуни таҳдиди истифодаи таҳримҳои ҷонибҳо аст. Дар изҳороти вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфта мешавад ки ихтилофи назарҳои ду кишвар бар пояи созишномаи байни ҳукуматии Тоҷикистону Русия аз 12 сентябри соли 1997 дар арсаи ҳавонавардӣ ҳаллу фасл мешавад ва ин созишнома шароити муқаррар кардани парвозҳои нав миёни ду кишварро мушаххас мекунад. Ин изҳороти вазорати кори хориҷӣ мегӯяд ки Тоҷикистон ҷонибдори риояи ин қарордод аст ва барои густариши ҳамкориҳо бо мақомоти ҳавоии Русия талош мекунад. ҷиҳати тақвият ва густариши ҳамкориҳо ҳукумати Тоҷикистон дар танзими ҳавонавардии мулкӣ оҷонсии авиатсияи гражданӣ дар назди ҳукумати Тоҷикистонро таъсис дод. Ба манзури анҷоми корҳои сохтории ин оҷонсӣ ҷониби Тоҷикистон баррасии масъалаи тасдиқи парвозҳои нав миёни ду кишварро ба таъхир гузошта буд, омадааст дар изҳороти вазорати умури хориҷии Тоҷикистон. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон дар ин изҳороти худ айни замон ишора кардааст ки ҳоло 60% бозори интиқоли ҳавоии мусофирон ба ширкатҳои русӣ тааллуқ дорад. Ин ниҳод дар ҳоле пахш шуд ки қарор аст имрӯз 3 апрел ҳайати Тоҷикистон барои ҳалли ихтилофи ҳавоии озими пойтахти Русия шавад. Азиз Набизода, раиси оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон ба радиозодӣ гуфт ки ба ин ҳайат намояндагони ширкатҳои ҳавонавардӣ ва вазоратҳои нақлиёт, умури хориҷаву адлия шомил ҳастанд. моҷарои ҳавоӣ рӯзи 12 март сар зад ва он рӯз Тоҷикистон ба ширкати русии Уральские авиалинии иҷозати парвоз дар масири нави Перм Душанберо надод. Русия таҳдид карда буд ки аз чораҳои дигар аз ҷумла қатъи парвози ҳавопаймоҳои Тоҷикистон кор мегирад. рӯзи 31 март Росавиатсия эълон кард ки парвозҳои ҳавопаймоҳои Сомон Эйр ба 7 шаҳри Русияро манъ мекунад. ҷониби Тоҷикистон низ имрӯз аз қатъи иҷозаи парвоз ба 5 ширкати ҳавоии Русия ба Душанбеву Хуҷанд хабар дод. дар ҳоле ки ҷониби Тоҷикистон ширкатҳои русиро ба нақси усули паритет айбдор мекунад, Русия дар такя ба созиши қаблан ҳосилшуда парвози ширкатҳояшро мувофиқ ба созишнома медонад ва аз Тоҷикистон талаб дорад ки ба парвози ширкатҳо иҷозат бидиҳад.